روتا برخیز. курсантон ва омӯзгорон аз рӯи ихтисосҳои гуногун дарс меомӯзонанд. дар донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон тамоми имконият барои илм омӯхтану дониш аз худ кардан муҳайё гардидааст. дарсҳо назариявӣ ва амалӣ гузаронида мешавад. бояд ҳар як курсант, сарбозу афсар аз техника ва технологияи ҳозиразамон огаҳ бошад. ватан, ман сарҳадатро посбонам, сафобахшандаи бахти ҷавонам.